офат болои офат боз дар Туркия замин ҷунбид. ҳукумати Тоҷикистон барои кӯмак ба Туркия 50 наҷотдиҳанда мефиристад. мақомоти Тоҷикистон 398 марди фирорӣ аз пардохтани алиментро меҷӯянд. дар Москав боз ҳам вазъияти Афғонистонро баррасӣ мекунанд, аммо бидуни Толибон. дар қисмати марказии Туркия шаби 6 ба 7 феврал боз заминҷунбӣ ба қайд гирифта шуд. дар ин бора маркази зилзиласанҷии Аврупою баҳри Миёназамин иттилоъ дод. ба иттилои манбаъ, маркази заминларза бо шиддати 5,7 дараҷа дар 5 километрии минтақаи гелбошии Туркия дар умқи 2 километр воқеъ будааст. дар бораи оқибатҳои ин ҳодиса ҳанӯз маълумот рӯи даст нест. аммо талафоти заминларзаҳои рӯзи қабл, ки то 7,8 дараҷа шиддат доштанд, соат ба соат афзоиш ёфта истодааст. бар асоси гузоришҳои охир, шумори кушташудагон дар заминларзаи субҳи дирӯз дар Туркия ва Сурия аз 4000 нафар убур кард. мақомоти Туркия аз наздикии 3000 кушта ва мақомоти Сурия аз наздикии 1400 ҷонбохта хабар медиҳанд. наҷотдиҳандагони Тоҷикистон ба Туркия сафарбар карда шуда дар бартарафсозии оқибатҳои заминларзаи харобиовар иштирок мекунанд. ҳукумати Тоҷикистон қарор кардааст, ки барои кӯмак ба мақомоти Туркия 50 наҷотдиҳанда фиристад. дар ин бора Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Тоҷикистон иттилоъ дод. қаблан хабар дода шуд, ки мақомоти тоҷик аз роҳбари давлат Эмомалӣ Раҳмон дастур гирифтанд, ки ба кӯмаки Туркия шитобанд. ба иттилои дафтари матбуотии Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, барои муайян намудани тафсилоту теъдод дар Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон ҷаласа бо иштироки роҳбари кумита Рустам Назарзода баргузор шудааст. мақомоти Тоҷикистон 398 марди фирорӣ аз пардохтани алиментро меҷӯянд. барно Саидвализода, сардори хадамоти иҷроии Тоҷикистон, зимни нишасти хабарияш гуфт, ин афрод барои саривақт надодани ҳаққи фарзандон ва пинҳон кардани маҳалли зист кофтукоп мешаванд. ба гуфти Саидвализода, дар соли 2022 ба манфиати модару кӯдак наздик ба 40 миллион сомонӣ маблағ ситонда шуд. ин дар муқоиса ба соли 2021 46% зиёд аст. гуфта мешавад, дар соли гузашта нисбат ба 538 мард, ки амдан аз пардохти алимент саркашӣ карданд, парванда боз шуд. бар асоси кодекси мурофиавии шаҳрвандии Тоҷикистон, дар сурати 1 моҳ сарпечӣ кардан аз пардохти алимент, кори чунин мардон ба қазовати додгоҳ гузошта мешавад. тибқи омори расмӣ, дар Тоҷикистон ҳар рӯз беш аз 30 ҷуфт аз ҳам ҷудо мешаванд. ҳайати Тоҷикистон бо сардории Нусратулло Маҳмудзода, котиби Шӯрои амнияти кишвар, дар нишасти дабирони Шӯрои амнияти миллии кишварҳои минтақа оид ба вазъи Афғонистон, ки рӯзҳои наздик дар Москав баргузор мешавад, ширкат хоҳад кард. дар ин бора Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар дод. қаблан Забеҳуллоҳ Муҷоҳид, сухангӯи Толибон, аз масъулини ин нишаст хоста буд, ки бояд дар ин нишаст Толибон низ ширкат кунанд ва аз мавқеи худ дифоъ намоянд. ба гуфти Забеҳуллоҳ Муҷоҳид, то ҳоло аз ҳукумати Толибон касе даъват нашудааст. ӯ изҳори умедворӣ кард, ки дар ин нишаст дар бораи ба расмият шинохтани ҳукумати сарпараст гуфтугӯ шавад. пеш аз ин Замир Кобулов, намояндаи вижаи Русия барои Афғонистон, ба хабаргузории ТАСС гуфта буд, ки интизор меравад дар ин нишаст, ки оид ба Афғонистон баргузор мешавад, намояндагони кишварҳои Осиёи Марказӣ, Чин, Ҳиндустон, Покистон ва Эрон низ ширкат кунанд. гуфтанист, Москав дар беш аз 1.5 соли гузашта 2 бор нишасти формати Москавро оид ба вазъи Афғонистон баргузор кардааст, ки иштирокчиёни он дар бораи эҷоди ҳукумати фарогир, гуфтумони миллӣ, риояти ҳуқуқи башар ва оштии миллӣ баҳс карданд. гуфта мешавад, ки нишасти навбатии формати Москав моҳи март дар Узбекистон баргузор хоҳад гашт.